ассалому алайкум бародарони азиз, умедвор ҳастам ҳамаи шумо созастен хуб ҳастен. Якдум мавзӯе ки ҳозир бисёр дар интернет авҷ гирифта истодааст, ман ҳам хостам дар ин бора фикри худро баён кунам. Блогер аз Озарбойҷон Ислам Гусейнов ки якчанд рӯз пеш дар бораи як зани тоҷик ки ба сатҳи зиндагиш паст будааст ва дар ӯ кӯмак кардан мехостааст, видео мекунад, дар интернет, дар ютуб мемона ва номрои карти худша мемона. И блогер сума ҷамъ мекуна ва дар охир намехоҳад ки ба и занак ёрдам куна. И сум ай куҷо ҷамъ шид, чӣ хел ҷамъ шид? Ҳамаи и суми ҳамин муҳоҷирон, суми ҳамин бародарони тоҷики мо аст ки ёрдам мекунем. Партофтем ва ҳамун сум чанд қай буд ки ҷамъ шид, ӯ намехоҳад ҳозир ба ҳамун зани тоҷик ҳамун сума бития. Бародарони азиз, якум иҷа айби ӯ нест, и айби худи мо аст. Иҷа якумуш и занак да ӯ блогери масалан бегона обращение, масалан аз ӯ кӯмак хостанаш кори хуб набуд. Ха и корам гузашт рафт. Дуюмуш, мо мардуме ки масалан ҳамун блогера медонем бегона аст, барои чӣ мо сум ҷамъ мекунем, да ӯ мепартоем? Барои чӣ мо ёрдам мекунем, кӯмак мекунем? Оё мо ягон бор надидем ки ҳамун одам дар як узбек ё як тоҷик ё як қирғиз ёрдам карда бошад? Дар ягон видеош ӯ фақат гап дорад, тамом бак гап мезана, вообще кори гап мезана ва дар амал ягон кор кардагӣ нест. Охирон видеои ҳамун мардака мо мебинем фақат дар бораи узбек, таҷик, киргиз. Ӯ одам ёфт ай куҷо нон ёфтан ша. Последни видеои ӯ бинем дар бораи ҳамин натсиёи ки масалан узбек, тоҷик нависагиай 1 миллион, 1,5 миллион просмотр гирифтагиай. Ва ӯ дига намехоҳад ай натсия дур рафтан. Чанд бародарои мо гирифтан, видеообращение кардан, ҳозир 4-5 видеоша бинем дар бораи тоҷик дига ягон чи навистагӣ нест. Дар бораи узбеку и киргиз нависта рафтестай. Як чиза ман дар шумо гуфта мегзарам ва ҳамин чиза худтонам фикр кунед. Якчанд рӯз пеш ҳамун блогер дар саҳифаи ютуби худаш 1-2 видео бировард ки дар бораи иҷа нависагиай полиция газуид на узбека и киргиза. Ха инаи камера кад, ҳамин одам рафт камера кад. Вақте ки кормандони полис мепурсад барои чӣ ту камера кадисти, мега ман мега запрешат мекунам туда. Запрешном нест, нимат мегӯя. Вақте и камера карданда, вақте дар тарафи ҳамун полисо меояд, и срази камера мекуша. Ва дар видео вақте ки инаи хел мешина, ҳар хел гапое ки ман гуфтам ки короче так не надо, это незаконно, туда-сюда, гапи дурӯғи ҳаст бародарон. Вақте ӯ одам мехоҳад ки ба и муҳоҷир ёрдам доданда, ягон вақт видеоша намекушад. Да конца то дуруни янон милисахона, то охири ҳамун кор биромадани ҳамун одамо камера накушта, то охир ба як гап масалан кати ҳамун кормандоне ки незаконно я проверка кардестан ё незаконно штраф кардестан, то охира кора мебаранд. И ҳамаш дурӯғ аст бародарони азиз. Аз ҳамин видеои ҳамин одам маълум аст ки и як шайтон аст. И ёрдам кардан намехоҳад ба халқи мо. Фарик соз отметид кард. Барои чӣ ӯ дар бораи натсии худаш синимат намекуна? Барои ки ҳеҷ ка тамошо намекуна ё ки метарсу ай халқи худаш? Толка барои таҷик, узбек. Бародарони азиз, ай ӯ ягон ёрдам намераса. Дар куҷое ки халқи мо дар як қиндӣ боша, агар ҳамун одам бина, ай ҳамун ҷо мегреза мерава, и ёрдам намекуна ягон вақт. Биен дастгирӣ кунем бародарои худмона ки дар любой қиндӣ, пастӣ, сатҳи зиндагӣ, дар куҷое набошем, чизе дора, 100 сум дора, 50 сумша метия, 50 сумша гирифта мемона. Баъзеёш ҳамун 100 суме ки дар киса дора, боқӣ надора, ҳамун хел метия, бародар ту зиндагӣ табар, ман меёвам. ҳаракат кунем, и айб ай худмон мегзара. Мо бояд кӯмак намекардем, мо бояд сум намепартофтем ҳамун одамда. ҳамун адреси ҳамун занака ёфта, фаҳмида сатҳи зиндагиша да ҳамун кӯмак кардан дар кор. Ва ман намедонам, худо медона, ӯ 200 000, 300 000, 1 миллион чанд қай ки ҷамъ кард, дар кисаш гирифт. Ва мехоҳад ки 15 000 рубл да ӯ занак партояю, ӯ занак видеообращение кунад, штоби ман сума гирифтам, раҳмат исусу.
боқӣ дар амони аллоҳ бошед. Абрашени ма ба ҳама бародарони тоҷикмон, омадани моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи моҳу шумо муборак бошад. худованд қувватмона зиёд гардона ва ҳамаи мо дар амони аллоҳ бошем. худо нигаҳбонтон.